салому дуруди бепоён ба ҳама дӯстон ва тамошобинони сомонаи ютуб канали Корея Таҷик. Дӯстони азиз, ман ҳастам бо шумо Абдуҷаббори Худоидод ва менеҷери Корея Таҷик. Дӯстони азиз, имрӯз хостам ба самми ҳамаи шумо як хабари муҳимро расонам. Дӯстон, тоҷоя медонистен аке комрушо Тоҷикистон рафтагӣ буд, корои аке комрушо ҳама хидам пеш бурдам мақсад. Ман хидам Тоҷикистон сафар дорам, худо хоста бошам як ҳафта. Ба ҳамон хотир кора баҳс кардагем. Ай ҳаматон эҳтирому нахоҳиш ба ягон кас бовар накунен. Ирӯзо бисёр бародаро пайдо мешаванд, бисёр шахсо пайдо мешаванд, ки мегӯянд мо одамои Корея Таҷикем, мо кора буд мекунем. Ай ҳаматон эҳтирому нахоҳиш ҳамин видеоро поделиться кунед, лайк монед, да ҳама равон кунед, ки мақсад ҳама бина. Ягон кас хати мо алоқа надорем, мақсад хати ягон кас гап намезанем, ҳамкорӣ надорем. Ба ягон кас бовар накунед. Агар кадоми айнои мо гап зад, аввал телефон кунед, мо одама бинед кияй чияй, баъд бовараш кунед. Якумаш, баъд еми ки бародари азиз, то овози худмонро нашнавед, то овози яке комроншоҳро нашнавед ё ки овози маро нашнавед, ба ягон кас бовар накунед, барои ки дар кор ду касем мо мақсад. Ду кас корро қабул мекунем, мақсад чӣ мекардем? Не ки мутаассифона аз сабабе ки яке комроншоҳ худаш дар ватанай, то омадани яке комроншоҳ интизор шед, мақсад худо хоста боша мумкин шояд ба баҳорира биёяд, бо дар бартон рост мешавем иншоаллоҳ, бо дар хизматонем иншоаллоҳ, худо хоста боша. ҳамин сабаб ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш ба ягон кас бовар накунед, то қати мо гап назанед, мақсад овози моро нашнавед, овози яке комрушоҳро нашнавед, ягон каса бовар накунед. Ай ҳаматон хоҳиш видеоро поделиться кунед, то ҳама бина чӣ гап хабарай. ҳазор рамати калон ба ҳамаи шумо, ки мақсад дастгирӣ мекунед, чӣ мекунед. Давоми видеомон дар Тоҷикистон интизор шед, мақсад дар Тоҷикистон мерем, худо хоста боша дар ватан видео мекунем, навор мекунем, ай ватан ба ҳазор моро тамошо мекунед. بار دیگر به همتون سپاس بی پایان. ҳазор рамати калон. زنده و سلامت باشین.